салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. Боз як бародари дига, хуни як бародари дигарро резо. Радио Озодӣ, ман пеш худам гап намезанам. Мардуми шарифи Тоҷикистон. Дар инҷа виноват группа бисёри экстремистҳо ва назариёи террористҳои запрещено дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар Российской Федератсия. Виноват именно Муҳаммад Иқболи Гаддо аст. Муҳаммад Иқболи Гаддо, хушра гӯш кун. Ҷавонора ту твар ба кадом роҳ бурдасӣ? Суханҳое ки ту мезанӣ дар эфироту дар дига видеое ки кардесӣ зидди миллати азизи ма, ту як чиро ёдат набирор. Ман аз номи худам гап мезанам. Иқболи Гаддо, агар ту дар дасти ман нағалтӣ, оилаи ту дасти ман намеғалтад, фарзандои ту. Бовар кун. Ман худам боварӣ дорам. Иқболи Гаддо, ман қасд мегирам. Соли 92 виноват шумо будем тваро, назатиё и ҳамата дахл дорад. Ҳамата дахл дорад. Касе ки хуша назатӣ мегирад. Шумо як твар будем, и твар мемонед. Шумо тваро, ҷавонора ба кадом роҳ бурдесед? Барои чӣ ҳамат хап ҳастед? Группа бисёри экстремистҳо ва назариёи террористҳо. Барои чӣ шумо гап намезанед? Барои чӣ? Барои чӣ? Барое ки виноват ҳастед. Мебурен, худтона политик мегирен, тваро, як нояра номша мегирен, ба сар мекунен. Ба гуфтаи Муҳаммад Иқбол, як нояра, як нояи дига вай кардагия. худтон фикр кунед. Мардуми шарифи Тоҷикистон. Дидесем, як шаҳрванд зидди як шаҳрванди дига чӣ коро кардесе? Ман як бародари урус, як пагондор гуфта буд: Исоқов Аюб, шумо оянда доред. Ҷумҳурии Тоҷикистон на самом деле оянда дорад. Не ки аз ман хафа наша, гуфт Исоқов Аюб. Ту бачае ки ҳасти ки рӯи рост гап мезанӣ, и ман хеле одама важат мекунам. Ман мехоҳам ки дар рӯд як гап бигӯм Исоқов Аюб. Фамилияма гирифт. Гуфтам гӯшо дорам. Гуфт именно ҷавонои шумо гуфт итона рӯй дидан надоред. Зидди ид ҳастӣ. Якҷоя шед. Шумо ояндаи хуб доред. Историяи хуб доред. И хап карда нигоҳ кард. И ман гуфтам, ман ба суханҳои шумо ман розӣ ҳастам. кӯшиш кардесем. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон кӯшиш кист. Не ки ҳаст 2-3 ҳазори кӯрнамакҳои бигем шо хато намекунем, мразои каждый нация ест говно. Бародарон, хоҳарон, говнои мо 2-3 ҳазор буда. Ягон твараш барои ҳамин корҳое ки бародарои тоҷик карданд, ягонташ гап намезананд. хурсанд ҳастанд. Мардуми шарифи Тоҷикистон, имрӯз рӯзе аст ки мо бояд дӯсту душман бояд мо фарқ кунем. Ман чанд бор гуфтам? Биёен аҷоше, биёен. Дидесен душманои миллати мову шуморо, мардуми шарифи Тоҷикистон. Ё мехоҳанд ки Ҷумҳурии Тоҷикистона автономия кунанд. Именно назатиё подпис мондагиянд ки агар мо властта бигирем, именно Франсияда, именно Франсия. гесое ки мо дорем, мардуми шарифи Тоҷикистон, 75 сол аз шумо 100%